Салом алейкум дӯстон. Mali. خب میکروفونم خالیه دوست. رحمت باشیم. که برنامه‌تون در مرافعات کردن. برای مشکل زندگی چی بود؟ فقط پیش. Rahim Production. Салом алейкум дӯстон, ҳаводорони Сомонаи Раҳим Production. Акан широ канал дори я канал табор. Канал ромада обуна шавед. Сабаби шумо раст ташкил кардан дар алами конференс филми акна дача. Незваний гост хуже татари наймураг фаҳмо. Инҷа файрод карагия. Ҳамшун меҳмон омадем, хай интересна. Кани биёем бишнем, кани чӣ хе мегзашта боша. Сезони дуюм да ягон нақш дора, ягон рол дора, агар сарфараз пайдо шавад. Не, хайрият худора шукр не. Барои чӣ? Худо хоста боша ягон кинои дигар шуда. Гап нест, хай буда, дурӯғ мебиёваде, азур аввал. Амони худо боша. Салом алейкум дӯстон, ҳаводорони Сомонаи Раҳим Production ва Сомонаи Кучкар TG ва Акмал Ҷумаев, яъне Аки Records. Дӯстон азиз, мо дар пресс-конференсияи филми чӣ қарор дорем? Бо худам медонем. Шавҳар дар иҷора. Мушкили зиндагӣ. Яй бисёр кинобозӣ карданаш намедона дар кадом. Дар мушкили зиндагӣ, яъне қисмои навош бояд ба навор гирифта шавад. Барои дар маълумот мешунем, барои чӣ пресс-конференсия мекунем? Оли филм қисми дуюмашро омада, мақсад сезони дуюмашро бурда. Ташаккури зиёд Раҳимҷон, ташаккури зиёд ба он бародаре ки ӯро тамошо мекунанд ва ҳамин филми мушкили зиндагиро дастгирӣ кардан ва просмотрҳои беҳтарин гирифтак. Барое ки якум сезон шумо буд кардем ба хотире ки дуюм сезон бояд сёёмка мерафтак, чӣ хеле ки ҳама медонад ки бе маблағ, яъне ки бе спонсорӣ кино пеш намеравад. Ба ҳамин хотир Акмал ака спонсор, мақсад ки спонсор гуфтаст, вақте ки ягон спонсори беҳтарин пайдо шавад ки моро дастгирӣ кунад, ҳатман дуюм сезони мушкили зиндагӣ мебурд. Баъд беҳтарин акаи Кучкар, яъне Ака Алиҷон, барои чӣ поёни қисми якуми ҳамин мушкили зиндагӣ як мазмуни бемантиқ бори тамом шуд. Як ҷое ки ҳамаи актерҳои главниро киштана, як чизе ки мардумда ғамгин шид. Ҳамаи кино бояд охираш ҳамо главни рол меган бояд ғалаба кунад, оне ки дар кинои Акмал Ҷумаев баръакс шид. Барое ки пул кам буд, барои қадар ҳама мурд. Сабаб ҳамин буд? Сабаб ҳамин пул буд. Агар ки пул мешид, бояд кино давом мешид. Вақте ки пул гуфтанд ки тамом бояд киноро ба охир расонем, ҳама хича кушт. Ин сабуктар мегӯяд, хирида. Гап нест. Ака Алиҷон, Кучкар ба каналаш дуромада обуна шен, дастгирӣ кунед, дастгирии пешравиянам бародари азиз моҳай. Худо нигаҳбон ака, бо дар пресс-конференсия мебинем. Ташаккур зиёд. Зинда бошем. Салом алейкум дӯстон, ҳаводорони Сомонаи Раҳим Production ва ҳаводорони канали Ҷумаев TV. Мо дар пресс-конференсияи филми Мушкили зиндагӣ ҳамроҳи устоди азиз қарор дорем ва як-ду савол ба устод пешниҳод мекунем ки маҳз барои чӣ шумо пресс-конференсияро пешаи қисми дуюми филм баровардан ташкил кардисед? قسم دویم سیزن میگه یعنی دویم سیزن بله برای که تشکیل کردیم که مقصد برای اسپانسر یافتن برای که ما همه اسپانسر مقصد به اسپانسر یک سیزن شدیم بسیار مشکلات روبرو شدیم بله دچار شدیم بعد برای همین فیلم رو ما یک سیزن بروقت‌تر کردیم مقصد فاجعه کردیم. یعنی یگان نفری که سرپرستی همین فیلم قسمی نوبتی یعنی دیم سیزن با عهده خود گیرند حتما سال پیشکش میتونستون نگردد. بله ما پرس کنفرانس میکنیم ما برای مشکلی زندگی برای فیلم دیم سیزنش کارت پول کردیم کارت شدیم مقصد همون کارت با اگه اسپانسر پیدا شود مقصد کسی خویش یادم می‌دارد پارتیات مبلغ معین شد ما میتونیم با آغاز دویم سیزن بزنیم. کارت با نام مناسبی که میتونیم گفته که ما در همین زیر نوار مونیم که شاید از سومونای ما دستگیری با فیلم نوبتی با نام مناسبی خودم است و تازه همه پول با دویم سیزن مشکلی زندگی مصرف. یعنی با زندگی شما این پول علاقه‌مندی نداره فقط برای سرپرستی همین فیلم یعنی. بله این همین یکم سیزن با هم دو اکتورها در یکم مبلغ دادن مثل همه بچه بودن. رایگان یعنی. رایگان بله. دوستان برادران بله همین فایده که در یوتیوب سال می اومد با پرسموتو همین دروغ نشود 10% مصرف نورا میکرد 10% شد دیگه 90% از صبح پس یکم قسمت همین فیلم مشکلی زندگی را با انجام رسیدن یک نمودی با انجام رسید که با یگان مخلص پیش نیامد سبب در چی بود دلانی اکتورها همه آدمایی که در فیلم اساسی بودن قهرمانای فیلم یعنی مردن
акнун ӯ мурда нест мо метавонем бо ягонташа мисол зиндагӣ мақсад ака онҷода мақсад бале мақсад ин буд ки мисол бисёри филмҳо нағз тамом мешавад дар ёди одамон меравад ман тарк кардам ки дар ёди одамон наравад ва ин жанрро фоҷиа мегӯям фоҷиа яъне як чизи нав дар филми тушки бале ки эҳтиром хушбахтӣ нест гавне дӯстони азиз анаме картаи устоди азизна дар поёни видео мондагиай касе ки ҳукумат эҳтиром мерасона ҳатман филмҳо рӯзҳои наздик пешкаши ҳар яки шумо мегардад худо нигаҳбон то бо дигарро баробар гирифтам салому алайкум самандарҷон хушомадӣ ба пресс-конференсияи филми Акмал Ҷумаев ва сабаби ташриф овардани шумо дар ҳамин пресс-конференсия дар чист оё қисмати навбатии филм буброя шумо нақш офарӣ мекунед дар он ака дар филмҳо мурдем кино зинда мешавад ё не зинда мешавад роли ки ба шумо пешниҳод кардагӣ буданд интихоб аз ҷониби сикаву сурати шумо буд ё маҷбуран он вақте ки кастинг зарода буданд дар инҷа ба хулоса омаданд ки маро дар ҳамин рол бигонанд ма аввал рафиқи мисол кучкарбек мебуданд ки дар филм алиҷон баъд бо дар байни сценарий ҳамин калишид ма одами бадчам яъне ки роли тез бозӣ кунам баъд оқибат ба одами хуб мешам ба ҳамин филмҳо мурдум баъд учитмо яъне дар охир сабаби марги шумо ба хубӣ анҷом ёфт яъне одами хуб шудем ислоҳ шудем баъд ба тамошобинони анаме филми мушкили зиндагӣ яъне қисми навбатии шумо рӯи навор гирифтан чӣ гуфтанед оё ждат кунанд интизор шаванд ки ҳамин филм мебуро ё намебуро ягон чӣ гуфта метавонед ака хел бобия боварӣ гуфта наметавонам лекин дар нақша ҳаста ки хел дар комментар нависондаистанд ки бояд ки ин кино дигар хел тамом мешид чизе ки мо тамом кардем мисол хуб қабулш накарданд барои ки мо инҷа тарафи бадиро ғолиб баровардем ба ҳамин хотир тарафи манфӣ ғолиб баромад бояд ки тарафи мусбат мешид ба ҳамин хотир устод Ҷумаев ба хулоса омадага ки бояд ки дим сезони филм барои гирифта бишавад лекин оли номаълум яъне фақат иҷода сарпараст мебинем барои тақсимет меша ба навор ина дӯстони азиз касоне бо як бор дигар мебинем сарпарастӣ мекунанд дастгирӣ мекунанд марҳамат номерои карта дар зери видео мондагиай ва интизор мешавем боварӣ комил ма дорам ки бояд бубура агар дастгирӣ шаване ки нашава мутаассифона ҳеҷ чиз гуфта наметавонем худо нигаҳбон ака сулаймонҷон хушомадӣ ба пресс-конференсияи филми Акмал Ҷумаев яъне мушкили зиндагӣ ва чӣ гуфтанӣ барои мухлисон маҳз ҳамаи пресс-конференсия барои чӣ ташкил шид аввалан раҳмат ки моро ба ин барнома даъват кардед баъдан салом алайкум бародарони ғариб ва бародароне ки ҳамин филми моро тамошо карданд дастгирӣ карданд ва бисёр хоҳиш карданд ки сезони дуюм шамо сар кунем худохоҳад рӯзои наздик яъне моҳҳои наздик ҳамин моҳҳои марда ҳамроҳи Акмал Ҷумаев мехоҳем ки ҳамин сценариша тартиб диҳем боз ҳам сериёҳои мақсад ҷолибтарак рӯи навор ва мақсади барнома аз ин буд ки ҳамроҳи Акмал Ҷумаев ба хулосае омадем ки як барномае ташкил кунем мақсад агар бародароне бошанд ки дар ҳамин мақсад филм саҳми хушомад сарпарастӣ кунанд дастгирӣ кунанд филми мо боз ҳам мардумро мақсад ба худ ҷалб кунанд ҷолибтарак рӯи навор биёранд ташаккури зиёд акаҷони азиз дар рафти пресс-конференсия мебинем ака субҳонҷон салому алайкум хушомадӣ ба пресс-конференсияи филми Акмал Ҷумаев яъне мушкили зиндагӣ кафтар оиди ҳамин гап мезадед ки филм чӣ хел буд қисми якум сезони якумш барои шумо ҳамин роли ки шумо интихоб кардагӣ будед аз ҷониби худтон буд ё режиссёр барои шумо пешниҳод ин филм як қисм буд як серия буд ҳам дар рафта дар роли раис иштирок кардем хай баъдан дидем ки ҳамаи мухлисо бисёр талаб карданд ки дуюм серияша буде хай ба дигам кашид ростига ман аҷдад надоштам ки ман роли одами ганда дар мусим ба ҳамин хел вақте ки дуюм серияра бимадем ба ҳамин хел рафтам ма агани худи ман аҷдад надоштам яъне дар ин филм шумо роли мусбат яъне манфиро бозӣ кардед роли манфиро бозӣ карда будем лекин ба ососан ки мусбат расидем баъд аз ин ягон бор мухлисои шумо нисбати ҳамин филм ба шумо ягон сарзаниш кардан гуфтанд ки ҳамин рол ба шумо намезебад маъқул нест ки мисол аксарияти мухлисо дилшон аз шумо омодагӣ бошанд ҳамин хел ролаҳо қатъиво будем хай ки дар он гуфтагӣ набуданд лекин хай нами дар комментариҳо дар зери видео бисёр гуфтагӣ хай ва иншоалло агар қисми дуюм яъне сезони навбатии филм буброяд ҳатман бо шумо рол дорем дар ин филм дар сценария пешгӯӣ кардагӣ ҳастанд
барои ки ҷа як гапае ки дидим сезони мушкили зиндагӣ бе ма умуман дигари кино маъне надорад барои ки дар якум сезон ҳатиман ҳамин филм тамом шид бояд дим сезонда ҳатман ма бошем яъне қисми дими мушкили зиндагӣ дил яъне мушкили зиндагӣ шумо ҳастед гавле сакасҷон бинадорем бо дар рафт маълума мебинед зинда бошед салому алайкум медбои хушомадӣ ба пресс-конференсияи филми устоди азизим яъне ва ҷумла саёд кардем ва як савол барои шумо пешбинӣ карда бошад ки дар ҳамин филм шумо чӣ нақши дар филми мушкили зиндагӣ рости гап ёрдамчи раис будам нақши ёрдамчи раис бозӣ кардам яъне роли мусбат ё манфӣ хуб ё бад дар як хел қисмош хуб буда ки дар охири қисмош бад буд ҳамин ҷиҳати бад шакиле шумо дар зиндагӣ ҳамин хел инсон ҳастед кино дар дигар хелем дар зиндагӣ дигар яъне дар зиндагӣ одами хуршор ҳастед ва болои ин ҳама дар филми мушкили зиндагӣ шумо бо оператор будед чанд фоизи киноро шумо сабт кардагӣ роси гап ака қариб 70-80 фоиз ин филми мушкили зиндагиро мо ба навод гуфтем мақсад филм ба навод гуфтем танзим ба ки вобаста буд танзимиш устод акмал ҷумаев монтаж дар филми навбатӣ агар сарпарастҳо пайдо шавад филм ба навор бигирен шумо ҳам низ рол доред ҳамроҳи ҳамон шефто дар қисмҳош аллакай маро куштам лекин намадонам ҳамиш мақсад оли ту зинда мешавад намешавад номаълум аст амиқ нест ташаккури зиёд медбой ва ҳамин номи шумо медбой чӣ маъни дорад ин номи русия тоҷикия қирғизия чия яка англисия ма як вақт кам реп мехондум мақсадам ник мемонам ку реп мақсад медбой ҳамун ник ман лекин тоҷики қатъи писари бад мешавам мақсад бачаи бад шумо мегӯед дар зиндагии хел одам месед никдам хеле агнехдам номи асли муҳаммаҷон гап нест акай муҳаммаҷон я ҳазр буд я шӯхӣ буд худо нигаҳбон бо дар филмҳои навбатӣ умедворем ки ролҳои зури душманиро метанад 100% акаҷон раҳмат ҳама каса саломат бошед салому алайкум акай ҳасанҷон хушомадед ба пресс-конференсияи филми устоди азиз акмал ҷумаев ва шумо дар ҳамин рол аввал то охира нақши млеса яъне корманди давлатӣ будед на муфаттиш ҳамин рол ба шумо писанд буд рол хеле роли хуб буд бисёр дӯстонам ҳатто гуфтанд ки дар нақше ки дар ту мувофиқ буд ҳамон нақши худат буд дар танзими ҳамин филм овози худтон мондагӣ болои ин ҳама дар мультфилмам беҳтарин овоз омодаги на чизе ки шуғле ки дар он ҳаст ҳамон чӣ мерояд ман дар солҳои пеш дар мультикҳо овоз додам агар қисмати навбати филм бироя шумо бо рол доред дар он ака бо уҷа нақшҳое ҳастанд ки бо чанд чизое ки мо то охир рафтагӣ нест мумкин ӯро бидом ки баъно мухлисоне ки филми қисми навбати мушкили зиндагиро интизорат чӣ гуфтанд мухлисона мегӯям ки хай моро мунтазиршем худохоҳ рӯзҳои наздик ё ки моҳҳои наздик давоми филм ба навор гузошта мешавад ташаккури зиёд саломат бошед хушомадед ака ҳасанҷон шумо дар ҳамин филми мушкили зиндагӣ чӣ нақш доштед рости нақши на он қадар дароз буд нақше ки акмал ҷумаев яъне ғаҷаб қаҳрамони филм ба мушкилот дучор мешид назди ман омадан дар тарафхона телефонӣ суҳбат мекард ки бояд ба кор қабул кунем ки камтар дертар кард хоб мо натунастем дар кор қабул кунем албатта дар филм ва барои пасуда шудан барои иловаи кор баъд нақши дигар ин буд ки вақте мо дар ҳамон филм дар нақши худмон сантро иваз кардем ва дигар тарафхона гузаштем администратор ва инам хост ки бо мо ҳамкорӣ кунад омад ки мо дубора шумо ғаздидем хулоса ки ҳаминҷо шартномаи ҳамкорӣ байни ширкати яхсону ширкати мо бастем ҳамин қадар нақш буд рости хоб сценарияи филм ба шумо ягон алоқамандӣ дошт ягон ҷош ҳисоби шумо таъризӣ кардагӣ шуда буд не рости мо вақте ки нақша гирифта будем мо дар регар будем баъди алиҷони зайниддин акмал ҷумаев сиёмкаи клип доштем ки вақт қисми як омада буд ҳамон ҷо ба ман таклиф шуда буд ки суханҳои ҳамин филма ту менависӣ хоб оҳиста хоб акмал ҷумаев худашон нависондан ҳамин нақшаш дар ҳамин чӣ биромад дар регар биромад ки 3 нафар будем мерафтем ки давом метем ҳамин филм ба 6 дақиқа 7 дақиқа ҳамонҷа сар зад бо бардавом хоб ҳамин хел сиёмка кардем
ташаккури зиёд акаи Юсуфҷонов ва як чизи дигара гуфтанем ки шеъре ки дар донжон яъне ҳавои рафоатборо хондагаи ҳамон шеър аз ҷониби шумо пешниҳод кардагист зангир набудум зангир набудум чӣ хел шуд росте о вақт ман Нусмуродро намешунодам фақат бо Ахмад ҳамкорӣ доштам вақте ки Нусмурод бобошинос шуд дар мошин школи дарафтаи сабудем гуфт ки ман гуфт ки ин каса мехоҳам маҳорат дорам менависона Нусмурод гуфт ки якта барои ман навис гуфт дует нависона ман мефаҳмам хоб гуфтам майла рости як ҳафта фикр кардам ман вай гуфтам ки дар чӣ мавзӯъ менависонам вай нагуфт мехоҳи чизе ки менависонем ҳоза мо бо як дӯстам шиштем мисари масъала мушкили ҳамин замонаи ба ҷавонора пеши рӯ овардем рӯи коғаз овардем хайр мо хушҳол будем ки аввалин шеъре ки мо дар саҳна додем масалан аввалин коркарди мо буд проекте ки кашида будем писанд омад миллионҳо тамошобини хизро дарёфт инам барои мо бисёр ам чӣ буд гамрест Юсуфҷон ташаккури зиёд миннатдорем ки дар интервюи мо иштирок кардед